мавсими аблаваи хидмати ҳарбӣ сар шуд. Ин дафъа касе ҳақ надорад аблаваро ба навор гирад ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунад. гузаргоҳи марзии ҷартеппа Саразм аз 5 то 16 сентябри соли равон муваққатан баста шуд. рамазон Қодиров раисҷумҳури Чеченистон мехоҳад ба истеъфо равад. эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон дар бораи даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллудашон 1995 то 2004 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ фармон содир кард. даъвати тирамоҳӣ ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар тибқи ин фармон аз 1 октябр оғоз мешавад ва 2 моҳ октябр ва ноябр давом мекунад. шаҳрвандони синни аз 18 то 27 сола ки ба таъхири муҳлати хидмат ё озод будан аз хидмати ҳарбӣ ҳуқуқ надоранд ба хидмат даъват карда мешаванд. ёдрас мешавем ки чанди пеш вазорати дифои Тоҷикистон пешниҳод кард ки барои нашри маълумоту сабти навори бар дуруғу беасос дар мавриди артиш ва аз ҷараёни даъват аз ҷумла сабти ҳолати сарбозшикор ё аблава ҷазо таъин карда шавад. гуфта мешавад ки мақсад аз ин пешниҳоди лоиҳа пешгирӣ аз бадномшавии хизмат дар артиш мебошад. ҳамасола бо шурӯи даъвати ҳарбӣ навори боздошт ва иҷборан ба артиш бурдани ҷавонон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳо нашр мешавад ки корбарон онро сарбозшикор ё аблава меноманд. ҳамчунин дар Тоҷикистон соли 2020 ба қонун дар бораи уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хидмати ҳарбӣ тағйирот ворид шуд ки ба ҷуз донишҷӯёни зинаи таҳсили бакалавр муҳассилини давраи магистратураро низ ба хидмати ҳарбӣ мебаранд. ҳарчанд роҳандозии хидмати алтернативиро иддаи як роҳи қонунии халосӣ аз артиш арзёбӣ мекунанд, то ба ҳол дар Тоҷикистон беш аз 450 ҷавон бо супоридани пул аз хидмат озод шудаанду халос. бинобар шароити ғайриинсонӣ дар артиши Тоҷикистон ҷавонон тарҷеҳ медиҳанд ҷавонии худро дар ғурбат ва мардикорӣ гузаронанд, аммо ба артиш нараванд. бинобар ҳиҷрати саросарии ҷавонон ба хориҷ чанд соли охир вазорати дифоъ ба мушкили шадиди ҷалби сарбозон мувоҷеҳ шудааст. чунон ки донишҷӯёнро маҷбур ба оҷилан супурдани имтиҳонҳо мекунанд то ба артиш баранд. ҳамчунин аблаваи донишҷӯён ҳар сол бештар ба қайд гирифта мешавад. вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод ки гузаргоҳи марзии ҷартеппаи Ӯзбекистон ва Саразми Тоҷикистон аз 5 то 16 сентябри соли равон муваққатан баста шудааст. маҳдудият ба нишасти сарони кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай ки рӯзҳои 15 ва 16 сентябр дар шаҳри Самарқанд баргузор мешавад марбут аст. аз гузаргоҳи ҷартеппа Саразм умдатан сокинони Панҷакент ва ноҳияи Айнӣ, онҳое ки аз Самарқанду Бухоро дидан мекунанд ва ҳамчунин онҳое ки тавассути фурудгоҳи Самарқанд ба Русия бо нархи арзон сафар мекунанд истифода мекунанд. ҳамчунин рӯзҳои 5 то 16 сентябр барои ҳаракати шаҳрвандон ва воситаҳои нақлиёт тавассути ин нуқтаи гумрукӣ маҳдудиятҳои муваққатӣ ҷорӣ карда мешаванд. ин маҳдудиятҳо барои кормандони ташкилотҳои дипломатӣ ва байналмилалӣ, барои шахсоне ки аъзои ҳайатҳои расмӣ давлатӣ мебошанд, барои кормандони ташкилотҳои хориҷӣ ки дар доираи лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон фаъолият мекунанд, барои ронандагоне ки ба ҳамлу нақли байналмилалии бор машғул ҳастанд, барои шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд ки дар Ӯзбекистон доимӣ истиқомат мекунанд, барои шаҳрвандони Ӯзбекистон ки дар Тоҷикистон доимӣ истиқомат мекунанд, барои шаҳрвандони Ӯзбекистон ва Тоҷикистон ки ба ватанашон бармегарданд, барои шаҳрвандони кишвари сеюм ки ба Тоҷикистон сафар мекунанд татбиқ намегардад ва метавонанд бидуни мамонеат сарҳадро убур кунанд. рамазон Қодиров 45 сола ки 15 сол аст раиси ҷумҳурии Чеченистон мебошад, дар як эълони ғайримунтазира рӯзи 3 сентябр гуфт тасмим гирифтааст аз раёсати ин ҷумҳурии Кавқозӣ канорагирӣ кунад. бо пахши наворе дар саҳифаи телеграмааш Қодиров изҳор дошт: имрӯз дарёфтам ки дарозумртарин раҳбар байни раҳбарони дигар минтақаҳои Федератсияи Русия ҳастам ва бо мисол задани як зарбулмасали Қавқозӣ ба ин маъне ки меҳмон ҳарчи муҳтарам аст, агар дар вақташ рафт ба соҳибхона хушҳолӣ меорад, гуфт қабл аз он ки маро ронанд худам тасмим гирифтам, замони мо ҳам фаро расид. ҳеҷ иттилои расмӣ дар бораи ин ки баъди истеъфо Рамазон Қодиров бо чӣ коре машғул хоҳад шуд нашр нашудааст.
اما خبرگزاری روسی میدوزه با استناد به منابعش در کرمل می نویسد قرار است رمضان قادیروف به رهبریت روسگواردیا تعیین شود. همین نشریه نوشته است قرار است ویکتور زولوتوف رهبری فعلی روسگواردیا به جای سرگئی شویگو وزیر دفاع روسیه تعیین گردد. رسانه ها بارها با استناد به منابعشان خبر دادند که شویگو بنابر ناموفقی در جنگ اوکراین مورد خشم رئیس جمهوری روسیه قرار گرفته است. خدمات جاسوسی بریتانیا هم خبر داده بود که شویگو هنوز در ماه می عملا از رهبریت وزارت دفاع کنار برده شده از حوادث جنگ در اوکراین به ولادیمیر پوتین گنرال های دیگر مستقلانه اطلاع می رسانند. در همین حال نشریه ایزویستی اطلاع داد که اظهارات رئیس جمهوری چچنستان رمضان قادیروف را درباره آمادگی او به ترک مقام کرمل آموخته ایستاده است و قید کرد که تا حال تغییرات رسمی در رهبریت این جمهوری در نظر نیست و قادیروف رهبری منطقه را ادامه می‌دهد. رمضان قادیروف از طرفداران سرسخت جنگ اوکراین است که با فرستادن هزارها سرباز چچنی به اوکراین در آن سهم دارد. زمان شروع جنگ او اعلان کرده بود که کیف را در 3 روز میگیرند. دیرتر هم بارها این ادعایش را تکرار کرد و حتی از پوتین خواست او را به اوکراین فرستد تا در 3 روز کیف را فتح کند.